تیگر تیگر زور زور ماشنی بعد ایرا میمونی میزنیم میره چپونی چیلای تابستان این نادیده کورتکای نو خریده فهمیدی؟ نخود در چیلای تابستان کورتکا را پوشی بامبر ای بیرون 30 گرادوس گرمه یکم دیگه این گوده کمه چی بگم ای اون ماشینی آتتانای فرند افشین عبدو ای برات برای چی او را گرداندیم برات؟ برای که شما یکا برام گردونی Ay, красавчик! Ay, тигр! Тигр, хищник! سازی رستم تنجی اما خوبای سلامتی سازه بلخچه با کادر سوختاییم یا با ویدیو را اودالید نکنی من همینجا دایم علاقه که ای زور ای تیگر ای خیشنی کلینوس ما دیوشکا یو تیگر ماشنی زبیده با خدا که تیگر ассалому алейкум чё кадем бародаро соз тенҷ хуб хона тенҷи амунӣ саломатишки ан десеруши да интернет да ютубу да инстаграм да ҳама ҷо ки пиши сахтай ай хотири пранки ки ма да хуҷан сиёмка кардам ака бовар кен да душанбе сиёмка кардем да клуб сиёмка клубай да клуб задан ма бародаро кади бо шино шидем бо шиштем хӯрдем бо меҳмону кардам ака ҳаваё клуб шида ака ягон хел претензия накардам аками бачаҳои хуҷанд помиру масчоҳ претензия мекунем бародаро нами чӣ миллате ҳастай ҳамамо я миллати тоҷикена хеле маҳалчигӣ ма айҷай ма ауҷам исуса ма ягонтаи шумора на шаҳртона на миллатона на пас задам на дигар чӣ агар шумо амхе қабул карда бошед сари ма дар назди шумо хамаи бахшиш мепурсам лекин ин наворе ки ҳозир ман мондум дроин тамошо кунам бачаҳое ки ранги трипила меган мо намедонистем мора сиёмка кардан мо намедонистем ки пранкай фалон мора шарманда кардан дроин бинем чихе дар видео хеле раҳмат спасибо мегам всё мы поняли мегам ман ягон одамо беиҷозати баъд сиёмка намекунам ҳамин гапа гуфтанӣ будум дроин видеоро тамошо кунем баъд илтимос ай вилояти суғд ай одамое ки ҳамо дар давлат кор мекунам фаррухи ҳурматова ки дигоно ғам натемоне развиваться кунам раҳмат саломат бошед баъд нашуд ҳамин бисёриҳо менависен ягон видеои тарбиявӣ ки ягон видеое ки одамода фоидаоварак боша ҳамон хел мегӯем ку якумаш хеле блогерҳо ҳастанд ки видеои тарбиявӣ мекунанд исуса ма кардам чӣ накардам чӣ як дуюмаш ака ҳамин ман видеои тарбиявӣ мекунам я видеом нагуфтагим бо мегум ака ҳамин баъди видеои тарбиявии ма ту меравӣ ба ақл мешавӣ ту тарбияи падару модарта намегирӣ ака ҳамин як гапи мара мегирӣ ҳамин ман тарбиявиям кунам ухелиям кунам ту чӣ хеле мураззи бошӣ ҳамон хел муразз мемонӣ мо кати барон тарбиявиам кардем итаришам кардем утаришам кардем ёрдам кардем оператсияда сумҷам кардем ухе кадомитон хестен раҳмат гуфтед кадомитон видеои моро репост кардем ҳам журналистотон ҳам радиои озодӣ хаб кардем шумо фақат минуса мековед минус ҳам чанд қай букови ҳамон чиз бу мекунам баъд дина муҳтарам диловар сафаров оиди ман видео кардай гарчанде ки ном ма нагирифта ине ки 15 дақиқа видео чиста барои ма посвящённое ҳазор раҳмат ака внимание кардӣ вақт сарф кардӣ ура сиёмка кардан набугу ура монтаж кардан набугу ура партофта набугу ҳазор раҳмат акаи диловар хеле хуб қайд кардӣ ки менталитети тоҷики мо ин чиза қабул намекунад маладес гапаш нест лекин ака то вақте ки ма ҳамин чизро сиёмка карда одамода нишон наметем менталитети мо ҳам хел тормоз карда буксоват карда ин ҳамин уровенда истодан мегирад ҳамин чизоро барои чӣ мо сиёмка кардастем худат гуфтӣ ки дар наворот что ин чиз ай европа омадаги ай америка ва оида тақлид накунед
аба чамоям развиваться кадестем, Тоҷикистон развиваться кадеста, аввал интернет набуд, ҳозир интернет шидааст. Мо ҳамин чизоро бояд развиват кунем, халқда нишон диҳем ки што пага як каса биқапам дар берун лохиш накунанд, чумош накунанд, як шатта бизанам багата чи девонаи, хай мо ку ака сиёмка кардем, шояд ки дар ҳаёт панастаи шумо хеле мешавад. Раҳмат. одамое ки сёмка кер сёмка дорӣ барои одамое ки болошон дар берун мондагиай хичон ягон кофе задестан ягон задестан оз мо месанҷем ку ҳама одам хид мекунам ягон чиша бигирем ё не рафтем не бия моно шавра набгӯша ки ака инамира гирифтем рафтем хид накардем саломат бошед ача ака ёд бигирем